салом тамошобинони гиромӣ, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, танҳасӣ ҳастед. Хуш омадед ба канали мо. имрӯза влог аз сар мекунам аз манзили хона. бера ҳаво бинед чӣ хел хушрӯ, ҳаво ароне ки салвайда чӣ хел гум ҳавои тоза. ҳамин ҷо будако доза эсия. Кукурузки мехӯра биёром. Иҷаш наз ба кукуруз бибиёрам тона. ҳозир як пачка кукурузак ваъда кардам шуна. ҳава биёрам тем шуна. И балои мошинчат нагира эҷо охи. Кукуруз мехӯрем, кукуруз. ҳозир рафтаемеш. Биё, биё. Гузар, гузар. Гузар. Пешади нигоҳ назани сарта. Шина намед хурда, телевизор тамошо кардам, мультик. Инҷа хушош нед ман. Мекушо метем тона. Инҷа мультик тамошо кардам. Беҷа шинед. Ина қаби Усмон ва иҷамон. Гире, ятай ҳар ду мультик тамошо када. Ба шишта хире. Давом байнмон. Мо байнамон ҳар ду хире. Усмон? ҳар ду фаҳмиде? мультик тамошо мекунам. Ором сард ором меша, дига дода мезане. Ну ва иҷа боша тамошо бинам. Дадри хона шита, мушни музик шидам, гуфтам биёя магазин бирам. ҳаво софи хушрӯ. ай хона софту ака бер намедонам. Хиста бошад. Скати апай Ҷамила мерем. Аям занг зад ки буромадам буро гуфт. Кати авай мерем. Поштак начинаем это. Не надо. Не будет когад свет берем надо. Берун ҳавои тоза ки ауруя хелҷош соф. Скуда пишти хона бошам ва ё мумкин да пишти хона бдайсан да. Хони ва да пишти дой моя. Иҷаи хешда ки биден самаката мемонам платни да. Корта буд мекунӣ. Мер намеси такси ждат када. Ина идоми май. Идоми. Апай Ҷамила. Актёр шидам ина. Намуҷа истодияму. Софиям катишон гирифтиям. Ана кароч тамошо бинам буромадем кати апай Ҷамила ва ё пеш рафтиям кати апай Мадина. Мо кати Софи ай қафо. ҳам хемиёна бир кадем. Осмона бинед. Гуфтам ки хел ҷош абра хел ҷош соф. Усуш соф бонимаш. Идома бинед чӣ хел хушрӯ дом. Короче, апай Мадина кор омада. ҳамон ҷои корша дидани рафтистем.
که آیا محکومش شه یا نه. هم خفسه میده صفیه خوش برده صفی دومای کبوتی خوش رو که ای خیلی آمدگی پس شدگی دومه بینه محمد عثمان هم کتیما میگفته میشد پراگولکا میکردن که دادری خونه شتگی 2 روز دادری خونه بر نبروردیم هوون چه تومان بود خندق بود گفتم بیا نمیبروی شنه رفتم اونجا پیشکی تماشا بیدم کرا چشمو هیچی نمیره و همین یه لایک подписаться چک نمیکنه همین یه لایک همون اقلام که کاری قینم نیسته که نمونه همین یه لایک میجه که подписаться بکنه تمام اشمو هیچی نمیره و نه این مکتبه نو سختیان اینا کاری پیتیارچکا کار درمادگه این پیتیارچکا میگومه مگنیت минуси 10 градус минус плюс 11 soat як ду училище я тамошобинон омада ҷои кори апаи мадина расидем ва хадро варда нишонҳои сияншуна ма иҷа гуфтум кан колбаса бинам ҳаст ё нест дидум ки буда колбасаи ҳалол дар хел магнит неста я хел шуда ҳастаю дар пеш хунаи мо набуд ин камтар дуртар ки ҳаста Saya lagi mah, udah bisa lagi. Oh, oh jangan kayak gitu. Hah? Saya keluar aku. Tuh mikro langsung. Ya udah. Kasih keluar lagi. Kasih sekarang aku. Aku rasa. Ah. Ya tadi mikro aku. Jangan lagi. тамошобинон магазин светофор рафтем ҳам харид кардем чекшона партофтум ҳозир магазино ҳами хеле шудае ки як чиз мехарим мебе каса ду бори сол метуна ҳамун чиза
вай ҷа хай сосиска мекунем, сосискаи ҳалол. Ира хай дига магазин гирифтем. Вай ми айна, хай шир, пирам хай чизо гирифтем. Шампунам. Беҳа чизои арзон дора. Вай ҷа мороженикам ҳастай. Бояд чизгам гирифтем. Кӯдако уже пешакӣ хӯрдан. Намхи кексак, салфеткаю. Нем чекиш қариби 1600 ма харид кардем. Бо чӣ будем ҷа? Нем зелёни гароху маскаю, неми бульон, ҳамхел чизо. Не ҳама чекиш 1600, 1594, 1600 сум гирифтем. Ҳама чиза. Короче, тамошобинон омадем дар расмхона, нав омадем. Уже бери торик шидистай. На гудакай да уҷа дидам. Муҳаммад. Гудако ҳардушон. Ҳарҷ да бери бозиша накоз бо гашта мерем прогулка барамшон яқи дига ба медрей хона. Нак шапкати хели биё рафтем. Рагарди. Кани? Куҷо мучакадом? Инаҷа. Дадандониш намебурои бача? Инаҷа. Биё. Рафтем хай. Рафтем де дастат. Рагар муҳам. Ки? Мама дну аша. Мамад мебиёй, мамадам ҷа меиста тамом. Ҳеҷо намерам мамад. Тамҷа азиқа гирд гардем ба медурумшона хона. Қа бозӣ кунам бефара шавад. Муҳаммад, Усмон. То нахир Муҳаммад. Ту хали шапката накади? Хали шапката ранги Усмон накади? Чӣ ба? То нахир. Ҳозам химе барумшона бо айрах мегзаронум прогулка када. Яъни матар Муҳаммад. Муҳаммад. Хали нак хушрӯ. Қа бефара шавад. Бозӣ куна. Иҷа боша ҷурғот хо мекунем тамошобинон. Так. ишира ҷурғот хо мекунем бачаҷон. Не ҳастай. Я ҷурғот хо кун мозӣ. дидам ки шир ҳами шир арзон шудай. Гирифтам 45 сум ҳами, агар нихлиш 70 суме ё 80 суме. Не дар холодильник ҳаста бачаҷон. Хунукай хунук. Ҳарча ҷурғот хо кунӣ ки ҷурғотам кам мондай. Хунукай охир дар холодильник ҳастай. ҳами ҳарча хо кун ки уже ками бад мондай ҷурғот ба дига сафеди як ҷо мегирем. Ман ҳарча сурка партосмам. Қап. Плитамо чип шидай плита. Седамон уша. ҳозир и хайҷуша бо нишон метем. Ба чӣ хов мекунам? чия хӯрдам аша? Да Усмонам тӯхи бачаҷон. Ҳар дус хӯраем инҷа бе. Шав додам бисёр намехӯра. Короче, тамошобиёни намеёз ба кора шушта гирифтагӣ будам. Шира пухтам. ҷӯши бад буд. Да банко мегирам. Қаймоқшам дузмала. Шир гарват мекунем ва хо мекунем ки ҷӯши бад нагар.
хол намерава. сафедӣ тамом шуда буд. Ба ин ҳами ҷурғоти магазинӣ майсиони навистагия ба ин майсиони хона мекунам. Ранги ҷурғоти хонагӣ бар ин ма кушодам аввал қашанг хурдему ранги ҷурғоти хонагия ним қошуқи меандозам авараш мекунам. Пагас саҳар насиб боша мекушо мегиримша. дар ин дастархон мемонумша. галаус намепечонам. ҳамихе то пагас саҳар меса пагас саҳар мекушам ба нишон метунтона. ҳаминҷа влога ба охир мерасонем. то влогҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошем. Худо нигаҳбонатон.